салом алейкум бачаҳакои наминҷа дута Опел Зафира инаиш 2000 инаиш 2003 ҳоли нархоша мепурсем. яки мошинами тарафш камтар ба кавинка шикастагие хелқа проблема нестаиш инҷаш камтарига матор 1.8 аз троша мебинем. механик хе мошин хушроя баъзе чизаш гирифтагӣ дигароша сёмка мекунем. на иш на мотор 1.6 машин тоза хушро нархош ҳол мепурсем ҳар душа чанд меган аз шумода гап мезанем. инаиша 2003 будагиша мега ки 1300 инаи дигариша 2000-умша мега 700. кадаме хоҳишманд боша марҳамат. як бори дига мегӯм наи 2000-умша 700 мега инаи 2003ша 1300 мега. мошин матор патор ҳамаш тенҷай. боқӣ дар амони худо бо видео мекунем.